оё шумо медонистед ки аз ҳамада кароли бойтарин дар Арабистони Саудӣ ё ин ки Арабскии Эмират зиндагӣ намекунад? Нет. балки дар Таиланд зиндагӣ мекунад ва ӯ садҳо миллион доллара дар самолёту коронатсияи худаш истифода кардагиай ва рӯйхати расходҳои одам дариҷа ба анҷом намерасад. Я охерел просто. бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов ва имрӯз гап мезанем дар бораи аз ҳама бойтарин карол дар планетаи Замин ва чӣ гуна ӯ миллиардҳои худша истифода мебарад. ва ссилкае ки дар комментарияи видео закрепиш дагиай ба ту имконият медиҳад ки дар бурди ҷанговару бозингаро пул кор кунем. ба ссилкае дар комментария буда бигзар регистратсия кун ва дар ҳамун сайт метавонӣ бинӣ ки ба наздикӣ ки бой дорад, ки бозӣ дорад. агар ки натиҷаи муҳорибара угадат карда бутонӣ, ту метавонӣ дар ин кор пул кор кунӣ. ва фаромӯш накунед ки дар вақти поли регистратсия кардан дар депозити аввал метавонӣ ки ба промокоди канал бонус ба даст биёрӣ. ссилка барои регистратсия ва промокод барои бонус ба даст овардан дар якум комментария закрепиш дагиай. пеш аз дар бораи ин карол гап зан мехоҳам амира хотиррасон кунам ки дар канали мо видео ҳастад дар бораи кароли Арабистон, самои богати кароли Арабистон ва дар бораи ай ҳамада камбағалтарин президент. ҳаминҷа подсказка мебурая ҳарди видео мондагиай, агар надида бошем будорен тамошо кунед. аз соли 1946 то соли 2006 дар Таиланд сарварӣ мекард Рамаи Нҳм. Рамаи Велик Неву номашам хеле Рама ва ҳамин ҳастаи Пхумипон Адулядед ва ман ин нома дар якум бор гуфтатонистам. 70 сол сарварӣ кардан и хеле ҳам ғайриодӣ ай. дар таърихи кураи Замин и аз ҳама сарварии дарозтарин ба ҳисоб меравад, лекин ҳамаи чӣ ба охир мерасад. баъди марги Рамаи Нҳм кароли Таиланд мешава, бале угадат карден, Рамаи Даҳм. Рамаи Даҳм кароли Таиланд мешава дар синни 64 солагиш ва хеле ҳам лёчки хуб ай. ба ғайр аз ин дорандаи тайски престолай ва яке аз бойтарин кароли кураи Замин ба ҳисоб меравад ки состоянии кароли Таиланд 30 миллиард доллар ай. дар баъзе маълумотҳо 43 миллиард доллар ам меган ва ҳатто 66 миллиард доллар ам гуфтагианд. неки ман фикр мекунам аз ҳамаи рақамодам зиёд ай, лекин гарчанде ки пули аниқи ӯра ҳисоб карда натонан, иш факт мемонад ки кароли Рамаи Даҳм хела ва хела ҳам бой ай ва бисёр шайхҳои Арабистони Саудӣ дар пеши и просто як қашоқ ба назар мерасанд. Мне хочется плакать. ва Рамаи Даҳм миллиардҳои худша сарф кардана шарм намедорад ва ҳоло боша аниқ мекунем ки дар чӣ сарф мекунад. якум албатта ки оғоз мекунем аз коронатсия. ба чӣ хотире ки одамеро ки имрӯз дар бораш гап застем кароли ҳақиқӣ ай дар асл. ба он нигоҳ накарда ки Рамаи Даҳм соли 2016 карол мешава, не ки коронатсияи ӯ баргузор мегардад соли 2019. ин кор ба ӯ алоқамандӣ надорад ки дар ӯ чен ӯ ин қадар миллиард надошт, а ба ин хотир дар соли 2019 коронатсияш карданд ки дар вақте ки нави карол шид дар кишвар траур, яъне ки мотам буд. ба хотири оне ки ӯ коронатсияро муддати хеле ҳам дароз интизор буд, бетоқати сахти бачдагӣ буд. ба ҳамин хотир дар рӯзи коронатсия ӯ як ҷашни хеле ҳам калон мекунад ки 31 миллион доллар дар ин кор расход мекунад. ин ҷашни коронатсия иборат буд аз маросими ачишин, яъне ки тоза кардан, ки дар натиҷа карола мешуванд бо 100 намуд обҳои гуногун аз ҳар гуна чашмаҳои тамоми ҷаҳон. баъдан ӯ худша соҳиби як коронаи хеле ҳам калон мекунад ки ном дошт Тоҷи Ғолиб ва ҷавоҳироти қиматбаҳо бо вазни 7 кило 300 грамм. ман нафаҳмидам ин карола ё ки заргар. маросими коронатсия 3 рӯз давом мекунад ки ҳазорҳо одамо тамошо мекарданд ва ба ғайр аз тамошобино тамоми маросим транслироват мешид ба тариқи пахши мустақим ба тамоми каналҳои телевизионӣ ва интернет. яъне ки касе ки мехост метавонист бина ки чӣ гуна кароли нави Таиланд миллиардҳои худша сарф мекунад. ҳар як монархе ки худша толка ҳурмат мекунад, ӯ бояд ки самолёти шахсии худша дошта бошад ва аз ҷумла Рамаи Даҳм ам. не ки Рамаи Даҳм аз дигар монархҳо фарқаш дар чӣ ки ӯ якта не 4 та самолёт дорад ва самолётҳои оддӣ не. ҳар 4 самолёти Боинги 737 ай. ин самолёт яке аз ҳама самолётҳои калонтарин дар таърихи авиастроенӣ ҳамчун самолёти мусофиркашӣ ба ҳисоб меравад. арзиши ҳар як чунин самолёт аз 50 то 85 миллион доллар ай. не ки Боинги кароли Таиланд нархаш 90 000 доллар ай. аз чӣ хотире ки тюнингованияи карочи ба предпочтенияи худи карол. миллионҳои худша карол расход мекунад танҳо дар харидани чунин самолётҳо, а дар нигоҳдории ӯ, яъне ки дар обслуживанияш. барои нигоҳ доштани самолётҳои худаш кароли Таиланд ҳар сола 3 миллион доллар расход мекунад, ки аз ҷумла дар ин расход ворид мешава сӯзишвории самолётҳо. чӣ хеле ки дар аввал гуфтем, ин карол хела ҳам лёчки хуб ай ва баъзе вақтҳо дар сари штурвали Боинго шишта ба хориҷа сафар мекунад. самолёт ин хеле хуб ай, не ки ба заминам бояд ҳаракат кардан дар кор ай ку. аз ин тарафшам кароли Таиланд танқисӣ намекашад. ӯ доранда як автопарки хеле ҳам калон ай ки иборат аз мошинҳои қиматбаҳо ва камчин ай. мисол мегирем яке аз ин мошинҳо Maybach 62 ай ки
арзишаш $700,000. Mercedes S-Class $190,000. Mercedes V-Class $100,000 ва Cadillac DTS $47,000. Коллексияи хеле ҳам хуб не ки барои чунин кароле ки $90 миллион дар як Боингаш расход мекунад, ин коллексияи арзон ба назар мерасад. Боз шумо фикр мекунед мумкине ки дар автопарки ягон чизи аз ёдам қиматбаҳо боша аст. Мошиноҳое ки аз ҳамада бештари Карол дӯст медорад се винтажни Rolls-Royce. Бештар Карола дар Таиланд мегардонанд бо Rolls-Royce Silver Spur Stretch Limousine ки арзиши ин мошин $2,200,000 ва мошини дигаре ки дар автопарки Карол аст и ҳаст Rolls-Royce Phantom Punch 1960 сол ба арзиши $1,100,000. Ба яке аз маълумотҳо ба ғайр аз ҳар ди мошино рамаи даҳм дошт Rolls-Royce Silver Cloud C 1964 сол випуск ки арзиши $1 миллион. Чӣ хеле ки шумо диден ин Карол ҳамин қадар пулӣ дора ки метавонад любой мошина бихара, любой намуд маркара ва самаи нови випуска. Лекин ин бештар дӯст медора мошинои қадимара ва албатта ишам ногуфта намонад ки ин мошино наван. Чӣ хел навай 1960 сол випуска не ки навай. Ёра дар работат мекунанд бародаро. Мошин агар аю сол тоис ё дахе просто так истодагӣ боша ва пусидагӣ. Вақте ки мо дар бораи Кароло гап мезанем, дар сармон чунин савол ба миён намеояд ки ӯ дар куҷо зиндагӣ мекунад. Албатта дар хонаҳои калон ва қасрҳои худшон. Не ки дар чунин хонаҳо зиндагӣ кардан, одаме ки умуман ягон кор надорад, просто кайф сафо кардан мегардад. Бисёр ин гуна одамо дар хориҷи кишвар қаср месозанд. Ва албатта ки Кароли Таиландам аз ин кор рақиб намемонад. Якчанд сол пеш рамаи даҳам хабар метад ки вилла харидагиай дар соҳили озераи Мюнхени Олмон бо арзиши $4,500,000. Виллаи Карол маъшуре ҳамчун Вилла Столберг. Мутаассифона мо гуфта наметавонем ки дар дохили ин вилла чӣ қарор дорад ва планировкаш чӣ гуна аст, чӣ хотире ки иҷо хеле ҳам сахт охраният мешавад. Албатта иш ғайриоддӣ нест. Ҳамин қадараш маълум аст ки хиди хона аз 15 ҳуҷра иборат аст ва площадаш 1400 квадратни метр аст. Пеш аз вилла харидан ба планировкаи пешинаш хона дорои якчанд каминай ва библиотекаҳое ки метавонӣ дар оҷа бидурои бишинӣ ором китоб бихонӣ. Но баъдан иш маълум нест ки баъди харидан Карол планировкаша тағйир додагӣ ё ки ҳам хел мондагӣ ё ки ҳамаи як бассейни калон карда иш номаълум аст. Ва дар бораи Олмон ба наздики як кори хеле ҳам ғайриоддӣ гузаштагие ки тааллуқ дорад бо ҳамин Карол. Чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум аст, моҳи марти соли 2020 Вазорати тандурустии ҷаҳонӣ ба тамоми ҷаҳон пандемия эълон кард. Ҳамаи одамо дар хонаҳои худшон маҳкам шиданд ё ин ки дар карантин қарор доштанд ё ки дар самоизолятсия. Ҳатто сарварои кишваро, президенти дигар Кароло не ки танҳо рамаи даҳм не. Кароли даҳм фикр кард ки эй кор хеле аз кушнаи зиқ мешавад ва ба хулосае омад ки дар вақти ҳамун ҷӯшии пандемия аз қасри худаш парвоз мекунад ба Олмон то ки самоизолясия кунад дар яке аз беҳтарин курортҳо дар байни гареми худаш. ӯ вақт ҳамроҳи Карол парвоз мекунад 119 одам. Карол маҷбур мешавад ки як номер дар меҳмонхона не, тамоми меҳмонхонара аренда бигира барои одамои хуша дар оҷа ҷо кардан. Ба он нигоҳ накарда ки дар он вақт ҳамаи меҳмонхонаҳо дар пандемия маҳкам буданд, шефи я меҳмонхона Карола раҳ метавад. На фикр мекунем ки хай дига интихоба надошт охи. Аниқаш маълум нест ки шефи меҳмонхонара Карол чанд сум додагӣ то ки розӣ шава. Не ки ҳамиш маълум аст ки пули кам додагӣ нест барои чӣ хотире ки чӣ хел дар пандемия меҳмонхонае ки маҳкама барои ту ҳуй мекунанд. Дар ин ҳолат пули хеле ҳам калон дар кор аст. Ва иш ногуфта намонад ки ин рафтори Карол хеле ҳам сахт ба хашм меовара таитсора. Албатта ҳиссиёти таитсорам дар вақт фаҳмида мешавад. Як ҳиссиёти хеле ҳам бадай ҳангоми ту медонӣ ки сарвари ту дар як ҷо дар байни арӯсо одиқ кардеса, я ту бошӣ дар пандемия дар хона маҳками магазин баромада наметавонӣ. Ҳар як одаме ки ҳайвони хонагӣ дора, як миқдор пул дар ӯ сарф мекунад. Агар ки шумо дошта бошед ва сарф кунед, дар комментария binavисед. Ва ҳамин хел Кароли даҳумам дора. Не ки ӯ як миқдор пул не, миллионҳо доллар дар саги худаш расход мекунад. Рамаи даҳум як саги дӯстдошта пудил дошт бо кличкаи Фу. Дита фу кард Фу. Ки ин саг соли 1998 харидагӣ буд ва ин саг хеле ҳам эрка калон шидагӣ. Ин саг хеле ҳам эрка калон шидагӣ гуфтан ин ҳеҷ чира нишон намедиҳад. Не ки барои тасаввур кардан ки чӣ гуна ин саг эрка калон шидагӣ. Ма як кора дар шумо нақл мекунем ки хеле ҳам ҳайрон мешавед. Мисол соли 2009 дар интернет як видео паҳн мешавад ки Кароли даҳум як вечеринка ташкил кардагӣ. Вечеринкаи хеле ҳам калони королевский.
ки кароло мекунанд ва и вечеринка ба муносибати рӯзи таваллуди амин саг буд. Яъне ки ҷашн гирифтан дерраждени сага ба кличкаи Фуфу. Фу. Че, ебанутое, что ли? И видеое ки дар интернет паҳн шид, худи Карол намехост, не ки хай паҳн шид ва хеле ҳам шумихаи баланд барпо кард дар интернет. Барои чӣ хотире ки ба ғайр аз оне ки денраждени сага қайд гирифтагиян ин қадар маросими калон ташкил кардагиян, дар худи видео духтаре дида мешавад ки ба либосҳои таҳпӯш ба зону задагия ва аз замин дар як тарелка бо саг торти сага хӯрдеса. Ба декоратсияи ин вечеринка маълум аст ки дар инҷа хеле ҳам пули калон сарф кардагияй Кароли даҳум. Ва не ки аз ин да дидан Карол пули бештар сарф кардагияй барои духтани кител сагда Фуфуда. Кител касе намедона ин болопӯши яъне ки бушлат не мисли киртавре астай армияда мепӯшанд. Касе хизмат кардагӣ боша медона ки кител чие ва Карол сагда кител медуза. Это какой-то бред. Барои чӣ хотири кора кардан дар кор буд? Гап сари яе ки Пудил званияи маршали авиатсия дошт. Да что ты, черт побери, такое несешь? Яъне ки аз ҷа фаҳмида мешавад ки формаи ҳарбӣ барои Пудил дар кор буд, муҳим буд, бояд ӯ сарф кунад қадар пула дар ӯ. Рамаи даҳум 4 бор хонадор шудагияй ва ҳар чори ҳамин бор пулҳои хеле ҳам калон расход кардагияй дар маросими тӯӣ. Соли 1977 Рамаи даҳум якум бор хонадор мешавад ва ин никоҳ 16 сол давом мекунад пеш аз оне ки ӯҳо ҷидо мешаванд ва баъди принси ҳамвақта ба хулосае меояд ки дуюм бора хонадор шавад. Ва фикрам ки гаремаш басандаш набуд. Ба занӣ мегирад таиски актрисара ва ин никоҳ 2 моҳ давом мекунад ва баъдан ба як духтар аз халқи оддӣ хонадор мешавад ки ӯра баъдан ҷоизаи принсесара метаҳад. Ин никоҳшон бо ин принсеса то соли 2014 давом мекунад, то вақтере ки ба хоҳиши худаш принсеса аз титулаш даст мекашад. Бале мо иша медонем ки Карол дар маросими тӯяш хеле ҳам пули калон сарф кардаги. Не ки дафар боша дар маросими ҷидо шуданаш ҳам хеле ҳам пули калон сарф мекунад. Яъне ки ӯ маҷбур мешаванд ки зана $9 миллион битанд то ки ӯ розӣ шавад барои ба дарга шудан. Баъдан 4-ум бор оиладор мешавад соли 2019 як чанд рӯз пеш аз рӯзи коронатсияш. Ва албатта ки дар ин тӯйш ҳам Карол хеле ҳам пули калон сарф кардагияй. Дар либоси арӯсонае ки аз тайски шолк духта шудагӣ буд ва дар маросими хеле ҳам бадҳайбатонаву бадвоима. Пули аниқаш маълум нестай, не ки иш аниқае ки миллионҳо доллар расход кардагияй. ва дар комментария шумо бинависен ки агар Карол мешиден чӣ кор мекарден. Видеои пешнаи канала тамошо карданашро фаромӯш накунед. Дар болои видеои шумо зи ссилкаи канали нав астай, будуроин дар ӯ каналам подписатсия кунед. Видеои нава интизор бошед. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.